Эркин бой Одинай. Одиназода Эркин. Бузбалагии шумо аз чи аст? Аз маишат. Аз туй аз марака. Гапҳои зур мегӯям. Бачагиям бо умеди ёрӣ бепарво гузашт. Акун аввал аз хурди чанд каса дӯст доштагӣ? Ноз кардан. Эркин эркад я? Эркаги када. Бинам ки ҳад велиҷон гузофтам, инҷа биёфтам. Ба уртефа ба биёкам зани. Шарҳои хуб менависед дар Telegram. Мехлисаи Ғолиҷон худатон ба. Мехлисаи Анварҷон худатон ба. Ини Валиҷонам худатон ба. Ини Исуд Ҳасан Камолам. Ини ман ба кордан нашуд. Шумо нашинохтае? Не, нашинохтам. Ман Эркин Одинаев ҳастам. Мехоҳам шумо амрӯзи 16 консерти мо ба иштирок кунед. ҳамроҳи аҳли оилатон. Ба худо ганда дилам зада кунед. Я даст кунед? ганҷина ёри мани, ҷон вафодори мани. Ба монанди ту ҷони мани, ту вафодори мани. Маъқул кардӣ. Дутаашро ёфтам, дутаашро не, шумо яктаашро ёфтед. Як чипта аз шумо. Ако дута метиҳам. Шуд, тамом. Не, ако футболкаҳои Эркин бурод. Марожинои Эркин бурод. Эркинҷон бурод. олимону шоирони бешумор бо Али Синошаву аз худ марам. Дар ҷамони арӯзпоз будед? Не. Ҳоло дурӯғ гуфтед? Зурӯ. ман аз дӯстони чандин рӯберӯям ҳазар кардам. ҳам рақс мекунам, ҳам мехонам. фақат ҳама канали ман чор кас фақат ҳам ту мекунам. небинам барои чӣ? падарам хонам ҳам ту, модарам хонам ҳам ту, ғарибиам хонам ҳам ту. ахираш кафидам ҷа имрӯз. хуш ту мани нағз думода дӯст медорадо. хуш ту мани гандая худо бардораде. обуна шав ютуб канали Нигоҳи Нав барои шумо барномаҳояшро бо ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон ва нафарони муваффақу соҳибдил пешниҳод месозад. мусоҳиба бо формати нав, фактҳои нав, саволҳои ғайриоддӣ, ҳолатҳои хандаовар, ҳазл, шартҳои ҷолиб бо ситорагон ва дигар навгониҳо дар лоиҳаи Нигоҳи Нав. ба канали мо обуна шав. аз зиндагии нафарони муваффақ бархурдор бош.